Ҳар дам ки дар ҳузури азизе ба сар барӣ, дарёб ки аз ҳаёти ҷаҳон ҳосил он дам аст. На ҳар ки чашму гӯшу даҳон дорад одамист. На ҳар ки чашму гӯшу даҳон дорад одамист. Пас девро ки сурати фарзанди одам аст. Он аст одамӣ ки дар ӯ ҳусни сират аст, ё лутфи суратест, дигар ҳашви олам аст. Бародарои азиз, ҳазрат абин чӣ мегӯяд? Мегӯяд ҳар вақтои нами ҳалқае ки мо дарёб кардем, ҳамин нишасте ки мо дарёб кардем, мегӯяд ҳазрат ҳатто инро нисбат мета ба биҳишт. Зеро ҳамин лаҳзае ки шумо қарор доред, ҳамин лаззатеро ки шумо аз ин маҳфил ҳам моддиву ҳам маънавӣ чашидестен, ин мегӯяд фақат дар ҳамун биҳиштай. Ин дар биҳишт мешавад. Ҳар дам ки дар ҳузури азизе ба сар барӣ, дарёб ки аз ҳаёти ҷаҳон ҳосил он дам аст. Э бандои Худо, мегӯяд, агар шумо як донишманд, як азиз, як аҳли илма дар кадом маҳфиле яке Худо доду дарёб кардӣ, бидон ки беҳтарин лаҳзаи аз дунёи ту ҳамунай. Беҳтарини лаҳзаи аз ҳаётут ҳамун лаҳзае ҳаст ки ту дар она дайроб кардӣ, ки унҷа дар як азизи Худо қатӣ нишастӣ ё аз унҷа чизе баҳра бурдӣ. Ин беҳтарини аз лаҳзаҳои ҳаётутай. Дар домаш мегӯяд, на ҳар ки чашму гӯшу даҳон дорад одамист. Ҳазрат мегӯяд, ҳар касеро ки дидӣ ҳамин чашм дораву гӯш дораву яъне сурати одамӣ дошта бошад, ӯро одам гуфтан мушкилтаре оле. На ҳар ки чашму гӯшу даҳон дорад одамист. Пас девро ки сурати фарзанди одам аст. Дев ба маънои шайтон, ба маънои ҷин, ки ҳамонам мақсад ҳамун шайтонам сурати инсона дорад. Агар ба сурат мақсад инсона нисбат битан, вай сурати инсона дорад. Яъне ҳеҷ вақт мегӯям мо одама аз рӯи сураташ одам намегӯем, балки аз чӣ мегӯяд? Он аст одамӣ ки дар ӯ ҳусни сират аст, ё лутфи суратест, дигар ҳашви олам аст. Яъне бародарои азиз, одам мегӯяд он касе ҳай ки вақте дар ӯ шумо ҳусни сирата мебинед, вақте шумо дар ӯ ахлоқа мебинед, вақте шумо дар ӯ одоба мебинед, вақте дар ӯ муомилаи нека мебинед, ӯро мешавад ки инсон одоб буда, инсон буда. Қуръонро бинем бародарои азиз, Худои меҳрубон ҳабиби худшо мегӯяд ва иннака лаала хулуқин азим. Аз хулуқи азимаш, аз ахлоқи болош Худованд ӯро дар Қуръон васф мекунад. Ту ахлоқи зебо дорӣ, ту ахлоқи бениҳоят хубе дорӣ, бисёр неке дорӣ. Ҳатто бин Аллоҳи меҳрубон лав кунта фаззан ғализал қалб ланфаззу мин ҳавлик. Дар ту ду чиз набуд, дар ту ду чиз нест. Агар ҳамин ду чиз дар ту мешуд, мардум аз ту фирор мекарданд. Лекин ин ду чиз дар ту нест, Худованд гуфт. Бин фаззан ва ғализал қалб. Дар ту бадрафторӣ, яъне бадахлоқӣ, фаззан ба маънои бадахлоқ, бадрафтор, ғализал қалб сангдил. Бин одами номеҳрубон, одами бисёр сахтгир, агар дар ту ин ду чиз мешид, мардум аз гирди ту ҳама фирор мекарданд. Лекин азбаски ту одами хушахлоқ будӣ, ту дилат бисёр нарму меҳрубон ки будӣ, Ин мардум дар гирди та ҳама ҷамъ шуданд аз рӯи хислати неку. Ҳақиқатан, бародарои азиз, дар мо масъалаи ахлоқ, тарбияи ахлоқимон шояд беаҳамият ҳам бошем дар ҳамин боб. Дар нисбати духтаро ва фарзандомон худо доное ки мо вақте биёбему ҳамин та чортанак бишинему бигем ки бачаам, мисол, духтарай, бачай, онҳоро мо аз одоб ва аз ахлоқи исломӣ онҳоро гӯшзад кунем. Агар онҳоро мо тавонем ки дар қалбошон ҳукумати имониро ҷо кунем, ба худо қасам, як умр мо роҳат карда мегардем дигар. Яке ҳарчи азияте ки мекашем, ҳарчи беобрӯӣ ки мешем, ҳарчи саргардоние ки мешем, аз ҳисоби ҳамие ки моҳо дар онҳо ҳеҷ вақте намеёбем ки як тарбияи ахлоқишон кунем. Худо раҳмат кунад ҳазрати Иқболи Лоҳурира, мегӯяд: дин саропо сӯхтан андар талаб. Ҳола инҷо пештар гуфтем, и дин, бародари азиз, ҳамин як то замони ҳасти, мега, фақат месӯзида. Намега ки дин саропо хӯрдан андар талаб, сӯхтан андар талаб мега. Ира месӯзи, фақат инда азият мекаши. Мега: дин саропо сӯхтан андар талаб, интиҳояш ишқу оғозаш адаб. И дина, мега, охираш ишқай, аввалаш одоба. Интиҳояш ишқу оғозаш адаб. Обу рӯи гул зирангу бӯи ӯст, беадаб берангу бӯ беобрӯст. Навҷавонеро чу бинам беадаб, рӯзи ман торик мегардад чу шаб. Тобу таб дар сина афзояд маро, ёди аҳди Мустафо ояд маро. Ин навҷавонои имрӯзаро мебинам, мега, бисёри бисёр тобу таб дар синам пайдо мешавад, хеле нороҳат мешавам. Вале аз ҳаёту қиссаҳои замони ҳазрат ки мехонам, ба ҷавони имрӯза муқоиса мекунам, мақсад, ангушти ҳайрат мегардам, ин чӣ гап? Зин лиҳоз, бародарои азиз, ҳақиқатан ҳазрати Шайх Саъдӣ инсона, мега, он касе ки ӯ ҳусни сират дорад. Ҳаргиз ҳасад нахӯрдаву ҳасрат набурдаам, ҷуз бар ду рӯи ёри мувофиқ ки дар ҳам аст. Шайх Саъдӣ мегӯяд: онон ки дар баҳор ба саҳро намераванд, бӯи хуши рабеъ бар эшон муҳаррам аст. Ҳазрат аҷиб шахси зебову хуб будае. Мега, ҳеҷ вақт ман аз зумраи касое набудам ки ҳасрат бихӯрам ё ҳасад бихӯрам. Ҳасрат дар ман набуд, ҳасратам дар ман набуд. Яке мегӯяд, ду чизда бисёри бисёр, мегӯяд, ҳам ҳасад мебарам, ҳам ҳасрат мехӯрам дар ду нафар. Оли бин, ҳаргиз ҳасад набурдаву ҳасрат нахӯрдаам, ҷуз бар ду рӯи ёри мувофиқ ки дар ҳам аст. Ан ҳамин маҷлисҳо, мега, мара ҳасратӣ кардагие. Ҳар гоҳе ки аз ҳамин маҳфилот дур мемонам, ҳасрати ин маҳфила мехӯрам. Агар дар кадом маҳфиле ки агар як нафари дӯсти ман иштирок на, ман иштирок накунам, иҷам ҳасад мебарам, чӣ ба ӯ иштирок карду, ман не. Баъд ахир дар ҳазрат мега: он сангдил ки чашм бидӯзад зи рӯи хуб, он сангдил ки чашм бидӯзад зи рӯи хуб, пандаш мадеҳ ки ҷаҳл дар ӯ нек маҳкам аст. Ором нест дар ҳама олам ба иттифоқ, вар ҳаст, дар муҷовирати ёри маҳрам аст. Мега, вақте одамеро мебинӣ ки аз ин маҳфили мо нафрат дорад, сангдилай, намехоҳад, мақсад, вақте яке бинад ки меганам ҷози панду насиҳат мешавад, бисёр нороҳат мешавад, бисёри бисёр дилаш, мақсад, амтари як ғизғизаш мегирад. Мега, вақте ки ӯ аз дидаи ин одамо, аз нигоҳи чеҳраи зебои инҳо, вақте ки ӯ худша канор мегирад, баъд Чӣ мега? Мега пандаш маде ки ҷаҳл дар ӯ нек маҳкам аст. Ӯ як одами ҷоҳилай, хита чӣ азоб метӣ? Мақсад дар ӯ сухани худо пайғамбар ҳайф ай лозим нест. Ӯра чӣ гуфтан, бигзор дар роҳш рафтан бигирад. Баъд ҳазрат мега мехоҳем ки ай табиати ҳамон шуморо бугум, ҳамора табиатшон чӣ хелай? Мега онон бин ором нест дар ҳама олам ба иттифоқ, ӯ оромиши қалб надоранд. Вар ҳаст дар муҷовирати ёри маҳрам аст. Агар бошам дар паҳлӯи ҳама одами худашай, ранги худаш. Агар ранги худаш биёва, қатъиаму беҳад вақт чиқшай. Не ки агар модоме ки дар ин хел маҳфил омад, бисёр нороҳатай. Худоро мо шукргузорӣ мекунем, бародаро, ки мо дар як маҳфиле ҳастем, ки хуб дар инҷа аз қолаллоҳу қола расулуллоҳ иборатай. Инҷа бигем ҳузури малоикаҳои раҳматай, инҷа назари раҳмати худоҳай. Инҷада бародарои азиз, дуои бандаи муъмин, ҳатто азизои худо мега ба дилтон дар ҳолатҳое ки бо чӣ хел мегӯянд, дар ҳолати хутбаи ҷумъа ба дилат ҳар як мақсаде ки дорӣ бикун, вақти қабули дуо ҳаст, ё дар байни мисол ҳамун ду хутбае ки имом мешинад ё оромиш мисол як лаҳза ҳаст, ҳамун лаҳзаҳо мега ҷое ҳаст ки дуо кун, ба дилат ҳар чӣ бигзарон, аллоҳ ҷои қабули дуо ҳаст мега. Ҳамчунон ҳамин маҳфилам мега инсон мега ба дилаш чӣ нияте ки дорад мега бигзаронад, зеро ин маҳфилам яке аз ҳамун лаҳзаҳое ҳаст ки дуои бандаро худованд қабул мекунад. Аллоҳи меҳрубон ин хайри эҳсонҳоро қабул гардонад. Худо файзу баракотша боз ин хонадонда нозил фармояд. Ки дар ин маҳфили мо даст доранд, заҳмат кашиданд, муҳаббат карданд, худо хайри дунё ва охиратшон насиб бигардонад. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين يا أرحم.